ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст. баъдрон Volkswagen Polo аст ки соли бароишуш 1995 сол аст. бензини холия мега соҳибшон, объем моторош 1.4 литри простой, экономни, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. салон тоза, раднои краска, 4 диска, 4 блонои, яъне қариб ки 90 нормал надӯстон аст ки срочно мега мефурӯшем. мошин дар Москва, баъдан дар Москва қарор дорад. нархаш 80 000 рубл ки боз мегад муомила савдо мекунем. срочно мега бародари тоҷики хумона мошин дар дасти ҳавай мошин мега ба номи худмай, яъне ки афол мекада метавонад мегад кадоме ки мехарад. срочно мега бод муомила мекунам дар Москва 80 000 рубл. рақамошон аст. дар рақамошо имо васаб пайваст дорад. кадоме то ки мехарен маълумот дига маълумотша аз рақамошон гирен. дӯстон, шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, мол ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотҳои пурраша, қатъи суръатош дар номери имо васаб рекунед. мо дар видеои оянда рекламада фурӯшта мемонем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. мотоцикли фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, мотоцикла номша рости гап намедонистанд, хайр нагуфтем ва мо кадом метавонем ки мефаҳмем мотоцикли сайстияни беҳтарина қарор дорад дар райони Фанҷ, яъне ки колхози Калелни гуфтагаса участкаи Андиҷон. ами хеле мотоцикл мега сайстияни беҳтарина ки срочно мефурӯша мега бо нархи 4000 сомонӣ. бо кадоме ки наличи мехарад мега бо камтар дига арзон ва муомила мекунем. рақамҳои Тоҷикистон шуда, дар рақамҳошо WhatsApp Viber пайваст доранд ва дар рақамҳои Россияшон имо пайваст доранд. баъдро кадоме то ки мотоцикл хар бошед, марамад ина мотоцикл ҳама чизои раднои асодаш ҳастад. то ҳуҷҷатша метавонед ки дига маълумотша гирен. сайстияш мега беҳтарина дар ҳолати Корея мега срочно бо нархи 4000 сомонӣ. бо муомила мекунем мега 28 000 рубли русӣ меша. баъдрон савдо мекунем мега соҳибшон. маълумот дига маълумоти пурраша аз рақамҳои поёнбарда гирен. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Opel Sedan аст ки соли бароишуш 1997 сола мегад соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад мегад. объем моторош 1.16 мегад соҳибшон. коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега камтар нарӯшка мега ҷои краска мекадаги дора мега камтар яхидош мега безеб шудаги дига ҳама ҷош мега 100%. 4 блонои 70%. салонош тоза, магнитофон, яъне ки калпакои худаш, раднои краска. мошин мега дар ҳолати корӣ қарор дорад. срочно Россия мерам мега сум дар кора барои айн мошина мефурӯша мега билет мегирам мега Россия мерам. дар шаҳри Исор айн ҳол қарор дорад. нархаш 29 000 сомонӣ ки боз мега савдо мекунем. дар назди капоти мошин беҳуда занг назанам мега. кадоме ки мехарад дар назди мошини ҳамин капоти Sedan савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. маълумот дига маълумотша аз рақамошон гирем фақат барои одамони харидор. дӯстон, аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед ва силкаи видеонавори моро падилза кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон ВАЗ 2106 молодёжный аст ки соли бароишуш мега 2006 сола мега соҳибшон. бензини холия аст. объем моторош 1.6 литри, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникия мега соҳибшон. мошина мега нав мотор кардем, ягон айб надора мега. ҳуҷҷатҳои мошин мега нав буд шудаги. 4 диска дорад, 4 блонои, яъне ки 50% болотар, яъне ки соза мега балонош, яъне ки раднои краска. салонша нормалия. далчиша мега кадоме ки меха далчиша ба телефон мега мефаҳмонам барои одамони харидор. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ қарор дорад. нархаш 10 000 сомонӣ ки боз мега савдо ва муомила мекунем. дӯстоне ки ВАЗ 2106 дар комментария хоҳиш карда, ина баҳри шумо ба шумо ки маъқул боша марамат
рафта аз пешбинӣ ва савдо карда гирен мошин мегӯяд 100% дигар маълумотои пурраш телефон кардӣ. Марамат занг занед бо аниқ карда гирен аз соҳибашон. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Opel хечбек ҳастае ки соли барои 1996 сол ҳастае. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. Объем моторош 1.6 литре, коробкаш механикае. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска 4 балонаи простой, яъне ки миёна салоншон тоза. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мега камбудӣ надорад. дӯстони азиз, хайр бо худтон аниқ қадам мегирем, барое ки мошин силиш қимат арзон ҳастае ва яъне ки маълумотои пурраш нест, яъне ки мошин мега камбудӣ надорад. кадомто ки харидори аниқ бошен, метавонед ки маълумотои пурраша гирем бо. мошин дар шаҳри Душанбеи айни ҳол дар пойтахт нархаш 19 000 сомоние ки нашуд арзон кардан. дар назди капот мумкин муомила мекунанд, ба телефон савдо намешавад. бародарам, хачбеки арзон агар ки шумо агар харидор ки бошед, мошина нафрӯхта бошанд, метавонед ки савдо карда гирен. мошин раднои краска ҳамаш дар ҳолати хуби техникае. маърамат муроҷиат кунед, дигар маълумот пурраша аз соҳибашон гирен. лайка фаромӯш накунед. мошини навбатии сабаҳадарон бояд таҳдига ҳастае. Opel хечбек ҳастае ки свети намхали шоколадни соли барои 1998 сола мегӯяд соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литре, хоб коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 диска дорад, 4 балонаи 60%, салоншам тоза, магнитофон, раднои краска, яъне ки хадавоишам 1 сола мега ҳуҷҷатам дорад. бародарон, то охири сола ҳуҷҷат дорад. дигар маълумотои пурра телефон кардӣ ки рафта бинем дарош хай рӯшноӣ бидаем. мошин дар ноҳияи вахш қарор дорад. нархаш 27 000 сомоние ки бародарон, камтар дигар муомилаш дар назди капоти мошин. дӯстоне ки хачбекҳои арзон бисёре бад сироғ мекарданд, маърамат ба шумо хачбекҳои арзон ки на 98 сол темболе ки светои хадавой ҳаста ки хел свето, яъне ки зӯрам бародарон. дигар маълумотои пурра аз рақамошон. шумо агар амхали мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед фурӯш дар мондан, метавонед ки маълумотои пурра суратша роӣ кунед. дар видеои оянда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои 1995 сол ҳастае. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литре, коробкаш автоматае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега салон тоза, электропакет дорад. моторош мега хубе, раднои краскае. камтар мега ҳамин нарӯшка мега краска шуда кор дора мега дига ҳама ҷош 100% мега. мошин мега дар хона хуба ҳеч ка нест, ҳай кина срочно мефурӯше мега. кадоме ки мехара мега камтар расходош краскае мега ҳахи ҷош безеб шуда дига ҳама ҷош 100% дига мегири ҳай мекунӣ фақат. мошин дар шаҳри Бохтари айни ҳол нархаш 28 800 сомонӣ бародарон. камтар дига мегӯяд боз муомила мекунад. диска балоношам яъне ки дар ҳолати кория мега 60% ҳастае. маърамат хай мошинча арзона, метавонед ки бо дигар маълумотша гиред. 95 сол ҳастае. рақамошо дар поини видео кор мекунад. маърамат занг занед. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Opel Vectra A ҳастае ки свети намхали хокистаранг дӯстони азиз соли барои 1991 сол ҳастае. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонаи миёна, 4 дискаҳои худаш, салон тоза, магнитофон, хадавоишам нормалияе. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мега мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ айни ҳол қарор дорад. нархаш 17 000 сомоние ки нашуд арзон кардан. ягон чи гуфтагӣ нест соҳибшон. дӯстоне ки агар ки рафтатонанд аз шаҳри Хуҷанд мошина диданд, маърамат мошин арзон ҳастае. сайсениш ранги 94-95 бурад бародарон, хай бохтон бинен нархшам арзоне ки нашуд арзон, ягон чи гуфтагӣ нестае. рақамошон ҳастае. маърамат занг занед, муроҷиат кунед. бештар маълумотша аз рақамҳои поимода худатон гиред. мошини фурӯшии навбатии сабаҳадарон Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои 1994 сол ҳастае. бензини холия мегӯяд соҳибшон. объем мотораш 1.8 литре, коробкаш автоматае. мошин 4 дискаҳои молодёжни дорад, 4 балонаи 60%, 4 электропакет, раднои краска серебристи, яъне ки мошин мега салоншам тоза, дар ҳолати кория мега камбудиша ба мо гуфтагӣ нестае. камбудӣ надора мега, хай бо
ба телефон як бор дигар занг зада аниқ мекунем аз соҳиби ҳамин сечка мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. нархаш 30,000 сомония ки дӯстон камтари дигар мегӯяд муомила мекунем, бисёри баъд не камтари дигар савдо мешавад ки 94 сол аст сечка бардорон, яъне ки ба фикрам мумкин элеганс аст ки 4 дар электропакета хай бо аниқ када мегирем. рақамошро дар поёни видео дӯстон азиз маромад занг занед. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайки моро фаромӯш накунед, лайки бепул монед ва силкаи видеонавори моро подлица кунед. мошини фурӯшии навбати аст баъдрон Opel хечбек аст ки як таи дигар соли бароишаш 1995 сол аст. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та уланои средни нормалия мега 4 та калпакои худаш раднои краска, салоншам тоза, магнитофонамаш кор мекунад. мошина камбудиша гуфтагӣ нест мега дар ҳолати кория нашрот ҳуҷҷат хадавои ягон маълумот нест баъдрон аз худашон мегирем. ба фикрам электропакетам дорад, чӣ хеле ки хито мебинем ки ручной нест. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 25,000 сомония ки дӯстон боз савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. дӯстоне ки бисёр хачбекҳо мепурсанд, дӯстони чанд та хачбек шид ки метавонен якчак вибрат када, яъне ки маъқул када занг занед. агар ки нафурӯхта бошад шумо метавонед ки савдо када гирем. фақат барои одамони харидор мегӯяд беҳуда занг назанад, маромад маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбати аст баъдрон ҳастай Opel Vectra A аст ки сведи савдош соли бароишаш 1995 солае. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 8 литре, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар дуруни шаҳр мега дар дуруни шаҳр гаштагай 4 та диска дорад мега 4 та балонаи 60%, салонш мега тоза, магнитофон, раднои краска, хадавой нашрот ҳуҷҷат ягон маълумот нест. мошин мега дуруни шаҳр гашта бинем мега ай пеш бинем аввал баъд савдо мекунем мега камтар дигар беҳуда мега занг назанад, яъне ки ба телефон савдо намешавад барадорон. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 23,000 сомонӣ. маълумотои пурра ба телефон кати ё ки дар пеши капоти мошин ба шумо мефаҳмонам. аз 23,000 сомон камтар дигар муомила мекунем мега аввал бинем. рақамошон дар поёни видео ҳаст. маромад метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. аз шумо хоҳиш дӯстон аз бисёр гап намезанед, фақат лайка мондан гирен, яъне ки дастгирӣ кунед. мошини фурӯшии навбати аст баъдрон ВАЗ 21010 аст ки мошини молодёжи советский, чӣ хеле ки дар комментира хоҳиш карда будем. соли бароишаш 2006 сола мегӯяд соҳибшон бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонаи средни миёна дорад мега 4 та калпакои худаш, салоншам тоза, раднои краска, яъне ки мошин мега дар ҳолати кория мега срочно мефурӯша мега бо нархи арзон. мошин дар шаҳри Ҳисол айни ҳол қарор дорад. нархаш 12,000 сомония ки дӯстон боз мега савдо муомилаи хуб мекунем дар назди капоти мошин. ВАЗ 21010 баъдрон. маромад кадоме то ки мехонед рақамошро дар поёни видео аст пурра када дигар маълумотша гирем, беҳуда занг назанем мега. кадоме ки агар наличи мега сум дошта боша арзонтар када метавонем ки 2006 сол аст. маромад фақат метавонед одамони харидор дигар маълумотша гирен. дӯстон агар шумо хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, мошинои ягон хел молодёжи чӣ хеле барои фурӯхтан дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза, ягон техника, гов-мол, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо ба саброи кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта реклама мемонем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.